Ассалому алайкум, бародарои азиз. Умедворам, ҳама каса нағзен, хубен. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон, Худованд нигаҳбонтон боша. Бародарои муҳоҷир, бародарои ма, яъне бояд бародарое, ки дар эфир боло мешаванд, ҳозир боло мекунем. Эфир бо далел мешава, мисли ҳар вақта, бо доказать мешава, мисли ҳар вақта. Ҳар гапе гап мезанен, ба гапотон диққат битен. Кӯдакову чӯдакое, ки медроен, а ягон чи хабар надорен, метонен, ки ай эфир ҳамин ду се доказать он кардум, бироен, хушракак бирен, бе ягон гапи зиёдтӣ. Не ин ки доказать ҳоро бикунем, бикунем, ба бигардем, бигӯен: «Эй, не, шуморо ранги гипноз кардагиянд», чунки аз шумо инами хеле ҷоҳил кӯдакҳо террорист тайёр мекунанд. Хоб, бародари азиз, як камтар суҳбат кунем, ссылка ра мегзорем, баъд метавонем, ки боло бубурем. Хоб, дар бораи Алмази Шағол гап мезанем. Алмази Шағол. Хоб, одамое, ки дар ту мебуранд, маълумот метаҳанд, маълумотҳои бардуруғай. Ман дар гапам ҷавоб метавам. Агар ки ғайрат дорӣ, чӣ хеле дар эфир гуфтӣ, ки агар ғайрат дорӣ, дар эфир гуфтӣ, ки ман мебурам, марҳамат. Ва баъд дина ма дина не, ҳама вақт мегӯм, ки ҳар рӯз эфир дорум. Ина ма туда мегӯм, ки ман ҳар рӯз эфир дорум. Агар соати 1-и шавам шава, соати 2-и шавам шава, соати 3-и шавам шава, агар 12 одам будрои, агар ман эфир кардан мегирам. Агар ай 12 одам як одам агар маънои гапҳои маро бифаҳма, ин боиси ифтихоре барои ман, яъне ман ба мақсадам расидам. Алҳамдулиллоҳ, ҳар рӯз ба мақсадам расидаистам, ҳар рӯз. Ку дори, ака, ғайрат, ку бубуро боло, ки мо суҳбат кунем. Алмаз, ӯ одаме, ки дар бораи ма дар эфир маълумот додай, ва ӯ одаме, ки уш, яъне ки Юсуфе, ки дина биромад, тӯҳмат кард, баъд доказать кардумш, аввал гуфтум 100%, баъд сразу уже заҳша чаконданӣ шид, яъне мехост, ки дар эфир шарманда кунад бироя. Мутаассифона, ки ин бародаро ҳама бохабаранд, ки яъне ки дар куҷое. Шумо бадбахтҳо ҳамин қадар наҳзатиҳои худозадаҳои беномусо, ҳамин қадар тӯҳмат кардем, роҳбари давлатро тӯҳмат кардем, прокуратураро тӯҳмат кардем, Вазорати корҳои дохилиро тӯҳмат кардем, мардуми бечораро тӯҳмат кардем, ки як ғарибачаи бегуноҳ, як ғарибача мебурояд, мегард, мегӯяд: «Ту чоплусӣ, ту авангардӣ, ту амниятӣ». Ким чӣ тӯҳматҳошон мекунем? Ака, бу ман киём? Ман кием, ака, ки шумо маро тӯҳмат накунем? Ман як одамеем, ки единственный дар ҳами байни ҳамин, яъне Ютуби тоҷик, единственный одам, ки ранги ма дар ҳаёттон террористо шуморо ягон каси хеле кашонда сар додагӣ нестай, ягон кас. Фаҳмидем? Барои ҳамин дардтон омадагиай, зуртон омадагиай, бояд тӯҳмат шавад нисбати ман. Ба ҳамин хотир шумо тӯҳмат мекунед, ғайбат мекунед, номардӣ мекунед, ноҷавонмардӣ мекунед. Ба валлоҳи, ба биллоҳи, ба таллоҳи, ман инаме ку пашолум намебара. Просто ҳар як вақт соати хича дора, инам хеле папал мешавад дар эфир. Доказать ки мегӯм, ба нагрезӣ, доказать, далел биёр, далел биёр. Ина ман тра мегардам, мегӯм, ки туро очат оқит кардага, бояд ман доказать кунам ку. Ҳамин хел не, Алмоз? Доказать ҳаст, ти худат медонӣ. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, ин ноҷавонмардо, ин номардо, ин бадбахто ҳеҷ вақт, ҳеҷ вақт ба мақсади нопокшон намерасад. Алмаз, одаме, ки биромад, нисбати ма дар эфират гап зад, қариб бонки маълумотша ба даст биёрум. Қариб ман номард нестам. Чӣ хеле ки дар эфири Иқболбӣ суратҳои маро роӣ карданд, бача ранги мардак буд. Ман гуфтам, ки суратута мебурорум, ман ба Худо қасам, бурова. Ӯ чизоро ман чида гирифтам ба дастам, яъне ҳама информация ро дастам нагирифтам. Рафтам ауҷа торговый центр, сурат пуратоша ҳамаша гирифтам, ҳама чётко, как надо. Не ки бача буромад, бахшиш пурсида эфир. Бача буромад, бахшиш пурсида эфир, ки хай, ака, ман ҳамҷои ман дига мақсад, хай, фаҳмид уҷое, ки мақсад ид аид, мақсад да ид бахилӣ дорен, ид даид бахилӣ дорен. Ӯ бача худаш фаҳмид, буромад дар эфир. Бародарое, ки гӯш карда бошен, яъне мақсад метавонем, ки гап занем, ки действительно ҳамин кор буд. Хоб. Ака, нигоҳ кунед, да, бародари азиз, чӣ қадар ино бесаводанд. А ман, гӯш ку, Алмаз, ман ранги ту бекафан нестам, ман ранги ту бесоҳиб нестам, фаҳмидӣ? Алҳамдулилло, барои пул пул дорум, барои дастдарозим дастам дарозай, барои, яъне, одамои дастоини дабарам будагӣ, одамои дастоини дабарам дорум. Маънаи гап ма, яъне, фаҳмидӣ? Ту паданалат, ҳамун зан тадхӯронда пӯшонда наметавонӣ, куҷо мехезӣ, гап мезанӣ? Ба ҳамин хотир, яъне ки ҳамин ғайрата дорум, ҳамин чизе ки дорум, одамое ки барои ма гап мезананд, чӣ қадар осон, чӣ қадар осон мавора меёбум. Дар эфири ту дина баромад кард, ман имрӯз уже информатсияша ёфтум. Имрӯз аллакай ман информатсияша ёфтум, ки ӯ одам, яъне мақсад, кияй. Ман номша ёфтум, номи акаша ёфтум. Акаш дар Тоҷикистон кор мекардай, тарафи Сарбанда кор мекардай. Одаме ки дар эфири Алмаз биромадӣ, гап задӣ, гапҳои бардурӯғ гап задӣ, метавонӣ ки бибурӯӣ. Ту нигоҳ кун, да, як бадбахтита, да, Алмаз, як бадбахтита нигоҳ кун, ки ҳамура даже вақте ки эфирша нокушта, хеле айҷош мехеза, мерава уже. Ӯ ҳатто телефони дигар кас хати дуромадагиай, маҷбуруш кардагиен, яъне яке аз шумо бадбахтҳо маҷбуруш кардаген, ҳамон одам буромада гап задагиай. Ман боварӣ дорум ва ман анами чиза мехоҳам, ки ҳамон одам исбот кунад дар ҳамин эфир, ки ҳамин бародаро бибинанд ва бишнаванд ва, мақсад, бидонанд, ки ҳадафи нопоки шуморо ҷуз аз туҳмат ягон чизи дигар нестай. Фаҳмиди, Алмаз? Худоро шукр. Ҳамун одаме ки биромадӣ дар эфири Алмаз, нисбати ман хабари бардурӯғ додӣ, номта бинавис, ки ҳамин туҳмат бинавис номта, чунки дар нисбати ман туҳмат кардӣ, ман тара бенавбат бардорум. Хоб, ту бинавис номта, ту туҳмат кардӣ, ту бинавис туҳмат, ман тара сразу бардорум, то ки ту бибинӣ, мақсад, то, мақсад, ман тара қатъи гап занам. Ман тара, гӯш ку, медонӣ, ки нисбатат уже, яъне, фаҳмидӣ, ки ака дар Сарбанд кор мекарда, яъне ту қатъи як террористҳо ҳамкорӣ кардесаи. Ман медонам, ту фиреб хӯрдагӣ, ман чиза медонам. Ман мардакам, ман мардбачаям. Ту зодаи вилояти Хатлонӣ, ами гап басай туда. Ба валлоҳӣ, ба биллоҳӣ, ба таллоҳи қасам, тамоми инами тамоми чизат уже дар даст май, фаҳмидӣ? Ба ҳамин хотир ман маҷбур не, шумо маҷбурем, биромаден, гапи дурӯғ гап заден. Ман дар Россияи, мара кӣ маҷбур мекунад? Кӣ маҷбур карда метавонад? Алмази шантажник, хиёл мекунӣ, барномаодам хеле қатъи обод мешавад, тинҷ мешавад? Иншааллоҳ, ҳамаи чи иззат аз ҷониби Аллоҳ ай. Ба ҳамин хотир, иншааллоҳ, аввал мо ҳам мебуромадем, гап мезадем, ҳақоратмон мекарданд, дашномон мекарданд, гапҳои бадмон гап мезаданд барои блогеро. Яъне, мақсад, аллакай мардум фаҳмид, ки ҳадафи ма чиай, мақсади ма чиай. Яъне ягон блогерам намонд, ки, мақсад, гап занем. Шумо худтон дар сари зону худтона қафоотона кашонден. Ман буромадам, нисбати шумо гап задам. Ҳозира қафоотон дард кардесай, хоҳишу илтимостон дигар фоидатон намекунад. Медонед, ки фоидатон намекунад, аллакай туҳмат гузаштаистен. Ба ҳамин хотир ҳамон одаме ки, мақсад, биромадӣ, дар эфири Алмаз гап задӣ, ман мехоҳам, ки бубурои, дар ҳамин эфир гап зан. Агар гап намеяи, мақсад, гап намезанӣ, яқин бидон, яқин бидон, ки ман суратҳои тура ва адресҳои тура ва ҳамаи чи. Ман суратҳот басай, онам гапе ки хати Алмаз гап задагӣ, унамро як пара да мемонам, сурат ҳам мемонам да як пара. Суратҳое ки ҳаст, суратҳоро медонӣ, чӣ хели суратҳо ҳастанд, худат худ паданалат медонӣ. Бибуро, дар иҷа гап зан мардонавор ва барои чи ба ҳамин кор машғул шидӣ, гап мурд. Вагарна суратҳо таки мондум, на худат медонӣ, дар чӣ авҳол вай мешавӣ. Ту фикри ҳамун очаи пирта намекунӣ, фикри ҳамун акай бечората намекунӣ, ки саҳар вей моҳҳош қатъие, 4 моҳу 5 моҳ хона намерава, барои ризқу рӯзии шуморо ҷамъкунӣ мерава. Ту паат ҳатто э ман ту ҳама информатсия гирифтам, ту нависонда наметонӣ сайдажи. Ба номи Парвардигор, ту номи худа нависонда наметонӣ сайдажи. Мега, ака бесаводай, фиребш кардиян, илтимос, ака, ҳамин нашава, мақсад, публичный шава. Ман гуфтум, намехел бикунем, бикунем, накунем, гуфтум, мебурорум шава. Ман мебурорум. Ман як чиз айда, ман барои доказат анами хелай. Анами хелай. Шумо барое ки доказат бояд ту бузи амният. Хоб, гӯш кун. Шербақа, қурбақа ном шабеҳи қурбақаҷони чи қурбақа бе ном нигоҳ кун. Номи ира нигоҳ. Ҳамин нома. Эй, эй бимбирен беномусо, бимбирен беғайрато, эй бимбирен, эй мурдани шумо беҳай. Биё ту ғайрат дошта бошӣ, биё боло бубуро ку. Ман чӣ бизӣ кардам? Ман бизӣ мекардам, дунёи як қиёмато надорум. Мегирифтам, ҷош дар роҳӣ мекардам, чорашо намегирифтам, медиданд. Барои чӣ роҳӣ намекунам ман? Барои чӣ роҳӣ намекунам? Ҳадафи ман, мақсади ман ин бачаҳоро, ин бечораро, ин бечора охи бесаводанд, охи дар гурӯҳҳои шумо шомил мешаванд. Шумо бадбахтҳои номардои худозадои беномусо дар гурӯҳотон шомилшон мекунед, яъне мекашед тарафтон ба тариқи туҳмат, ғайбат, номардӣ, ноҷавонмардӣ. Кира хонаи обод намефура, кира як шикар, як зиндагии беҳтарин намефура. Ҳамин бачаҳоам ҳадафшон ҳамине ки биёянд кор кунанд, як маблағи хуб баранд, яъне мақсад зиндагишонам хуб кунанд. Ё нодуруст мегӯм? Шумо мегиред ҷавононро гумроҳ мекунед, ба фанду фиреби худтон мекашед. Чӣ мегӯям? Мо муҷоҳидем. Ба валлоҳи қасам маънои муҷоҳида намедонад чи ҳатто. Хоб, биё силкара мемонам ҳамун одаме ки ҳамун қурбақаҷон буд, ки буд ҳамун бароку боло. Гӯш кун мара. Ман номта намегирам. Номта намегирам. Ту худат фаҳмидӣ. Зодаи вилояти Хатлони ака дар сарбанд кор мекунам. Ман нагумда ки дар ҷо кор мекунам. Ту худат аллакай фаҳмидӣ ки ака дар сарбанд кор мекунам. Дар дасти одамои ба обрӯ. Ту худат аллакай фаҳмидӣ. Мара намефура ки оби дидаи модари ту ай пишти як ти беақл бреза. Ба ҳамин хотир ман мардона худ мекунам, мардона. Бубуро ранги мардак бори дар иҷа гап зан. Хоб. Аммо одамое ки бисёртар бояд алмаз иҷа бояд ҳаракат кунад ки бубуроя, яъне ба гапаш ҷавонмардона, яъне ки гап зана ба гапҳои ба туҳматҳои кардагишу, ба гапҳои яъне мақсад уҷа буд доказат дошта. Ба як гуфти агар доказат шами боша, ина буромад. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Акай Дибек, сози хубӣ? Раҳмат. Гӯш ки бародар, ман туҳмат гуфтум, яъне ки бояд ҳамун гап мезад, худат не. Не, ман 100% ака, гӯш ки мара. Ман ҳамун одам гап мезанам. Бародар, як лаҳза бародар, ному чи ай? Ман гап задам. Ному чи ай? Ака, ман ному чи ай бародар? Номи ман Рустам. Рустам, нигоҳ кун да. Мара фарқ надора та кадом тараф баромад мекунӣ, мада фарқ надора. Гап задан бигир, не ягон гӯш мара. Просто ҳамин хеле гапҳои дурӯғ гуфта, ман просто имина ҳама одам аждат кардаистам, ҳамин ном қади. Одам қади, одам қади гап мезанад, кайди бек просто ҳамун мисол одам бояд бифаҳма ку чӣ гапай, чӣ гап нестай. Просто одам сараш гарм буд, амро телефона даже ман даст гирифтаги, ман барои ҳамун хотир даже ба як азоб ҳозир даромадам, даже ҳамун одам наметавонад телефона соз истифода бурда. Ва ман падарта раҳмат, ин чиза ман ҳозир пешакӣ гуфтум ки вай савод надора. Надора. Ман ака, ман худам кор кардагӣ, ман медонам мақомот чия, иш чия, уш чия ака. Ман даже гуфтум шаки, даже ҳамун одам қатитай. Рустам гӯш кардеси мара? Рустам овозат наёмадесай. Хоб, Рустам, метавонӣ айсарака будро, овозат наёмадесай, айсарака будро. Ҳамин хелай. Вақте ки инсона туҳмат мекунӣ, яке ҳамин одами бадмаст, яке зинокор, яке як одами як вай, ана ҳамин хеле дуру дароз намеравад. Дар ҳақиқат ин одам пиён буд. Ман ин чизда ҳамин агар ки ҳамин гапа намегуфт, ман бовараш намекардам. Ӯ одам действительно пиён буд, чунки танаи лиҷ буд дар ҳамон вақти гап задагиш. Дар вақти гап задагиш танаи лиҷ буд. Гӯш кунед мара, тарафдорои Иқболбӣ, тарафдорои мақсад ҳизби террористҳо, шумо Фаҳмидестен, шумо фаҳмидестен, ки ман дастам чӣ хушрӯ мерасатона? Анаму мебуроин, инамиҷа гап мезанен, ҳар як бародаро ҳар як информатсияра мета. Юсуф, Юсуф, дина буромадӣ, ту ҳам гапи ҳамира об дода гап задӣ. Ман мехоҳам, ки туҳмат. Рустам, гӯш ку, айсарака будро, айсарака будро, суҳбат кунем даказаму, яъне ки ба чӣ хотир мана туҳмат кард, ҳамин чиза гап зана, бародаро бифаҳманд, ки действительно ҳамин чиз дурӯғ дурӯғай ва ин ҳизби наҳзатҳо, и мақсад Алмази паданалати Иқболбӣ шайтон будагишона. Бародарои ма, алҳамдулилло, яъне бародарои ман бифаҳмам, бидонам, эй бародарои ман, ёра ман подписчик намегум, ман ёра бародар мегум, ё бародарои ман. Ман ҳеҷ вақт дар ҳаётум ягон бор подписчик нагуфтам ва подписаться нагуфтам, чимчи бало нагуфтам, фақат бародаршон гуфтам. Ба ҳамин хотир мехоҳам, ки ҳамун бародар, яъне ки Рустам, боло биро, доказать кунад, ки то как будто ки мара доғистониё задиянд, как будто ки мақсад як номе, ки як вақт талабаи мактабӣ дар чӣ қадар қатъи духтаро гап мезанед, вақти ҷоҳилӣ, ҳамо ҳадаҷи ҳамура мақсад буромада, как будто ки вай зани ма будай, как будто ҳамин хел гапҳо гап задагиай, гапҳош асос надорад. Ба ҳамин хотир мехоҳам, ки Рустам як бори дига болоша гап занем. Агар ки не, инами барнома тамом мешава, аллакай бидон, ки бидон, барномаи дигарида чӣ хеле ки доказатора пешниҳод мекунам, овозҳои ҳамун сага мемонам, ки қатъи Алмаз чӣ гап задагиай, чӣ туҳмат кардагиай, ва суратоша мемонам, суратоша мемонам, мақомот чораҷӯӣ кунам. Ман мардакам, ман ранги шумо номард ба дунё омадагӣ нестам, ранги Иқболбӣ бигарда бига, ки биё ҳамун одаморо мо иҷа буфурӯшем шона. Фаҳмидем, доказать астай. Бачаҳо, бачаҳое, ки дар таҳин, ҳазор бахшиш, ман бояд ами далел, ами доказать а бояд ман успеть, мақсад бирорам, доказать кунам, исбот кунам, ки шумо бародарои ман бибинед, ки ман дар кадом роҳум ва нисбати ман чӣ хел туҳматҳо мекунанд. Бародарои азиз, ин раҳе, ки ман баромадам, бояд нисбати ман туҳмат кунанд ино, чунки ино то иқа вақта ҳатто номи падари маро намедонанд, то ҳозира намедонанд. Ба валлоҳи қасам, ному фамилияи маро ино намедонанд то ҳозира. Ман ина шумо дар открытый мегӯм, бародари азиз, группаи 24 информатсияи наҳзатӣ метамада, наҳзатиё информатсияи гурӯҳи 24 омада метаҳанд. Ина ман шумо дар конкретный гап мезанам, ина ман открытый бароям бародаром ҳамин барномада кушод равшан мегӯм. Ака, шумо бигӯен, ки ай ҳамино мубориз пайдо мешава, ай ҳамино мубориз сохта мешава? Инами кӯдакора, инами бесаводора фурӯхтесиян 200 евро, 21 000 рубл, 21 000 рубла ду одама фурӯхтма. Инами як, инами одамаву одаме, ки Юсуфе, ки биромад, дина хатима гап зад, як бесаводе, ки ӯам як кӯдак, ки даҳ доказать кардам. Бародарое, ки дина дар эфир буден, яъне мақсад диден, болош кардем. Рустам, бале. О, ака, гӯш ка, акай Дибек, ман ягон тавода бовар надорам. Ӯ одаме гуфтаистам, ку ҳамун хел информатсия бардурӯғ дода ай номи худат. Вай одам мегум, ку ҳуш надошта, ҳозир қадид гап мезана, худаш 100% бахшиш мепурса. Мо ҳамин рӯз чанд одама чӣ кардем? Вай ман ҳамун рӯз дидам, настроение худат набуд, ӯ полный худ. О, вай сад, ман просто барои тасдиқ кардам, ман мисол ҳамон одам қадим май. Гӯш, дар ҷои связи қабезебайтра? Намедонам, гӯш ка, акайдибе. Не, гӯш ка, худа дар куҷои, худа дар куҷои, дар ҷо гап зести, ман боварат кунам, ки то что ҳамон одам дар ҳамон ҷо ё не? Дар Қазоқистон. 100% ай гапот, гапот 100% ай, бале. Гӯш ка, акайдибе. Бале. Ҳозир ҳама одам хади гап мезанем, худаш ҳамаша бо мефаҳмонад, бахшиш мепурса. Просто ман як чиз дигара гуфтанӣ будам, ки ҳамин одамо, ҳамин ҷавоно нарава. Ман 100% мегум, ку худат миннатдор мо мегани тавута. Аммо мисол мега, свет неста, иш неста, свет неста, бира движок бихар. Мардум дар Киргизистон бе свет зиндагӣ мекунад, ин қасари сол свет набуд. Як движок бихар, уқа мардаки як свет нест, як гапи занакия, ба худо наход барои свет проблема кунед. Хоб. Ҳамин зиндагӣ зиндагӣ Рустам, чанд солаӣ? Ман 30 сола. 30 сола, бачаи нормалӣ дай. Юсуф ҳам қатитонай? Не, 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 Юсуф нестай. Одаме ки дина биромад, номша Юсуф гирифта гап задак, Юсуф қатитона ё не? Не, не, ба худовай, Юсуф нестай. Ана иш қадимай гуфта. Вай дар ҷои одами дина биромад, и биромад, и одам биромад, дар эфири Алмаз гап зад, уш биромад, дар эфири ма гап зад, ҳардушам гапи дурӯғ гап зад. 10та доказать чӣ кардам, пушти иқболбира гирифт, биромад, бирав вай. Яъне ман худам бировардамша вая, барое ки слишком бад дурӯғҳои бад гап зад. Яъне ӯ дар куҷоя, Юсуфуш дар куҷоя? Мехоҳам, ки ишам, ушам мардонавор ва қасам бихӯранд, ки дигар дар ҳамин гурӯҳҳо шомил намешаванд, гап мебура, барое ки барои ҳардуш маълумот гирифтагиам, барои ҳардуш. 100%, ака, дунё бедарвоза нест, ака. Ё ман бидонам, мисол, Муҳаммад Иқбол, Иқболвиш, мисол, Алмаз калаш, мисол, бо кияй ина гурӯҳи 24-ш, мисол, дар ӯ лаби дунё ҳамо кӣ фоида мебинад? Як дарахт шинондагӣ нест дар ҳамин Тоҷикистон. Ҳамин худаш, як лаҳза, бародар Рустам, ҳамин худаш, ҳамин одаме ки ҳамин дина дар барои Алмаз гап зад, ҳоё ҳамин худаш барои ман, бовар ки дар бораи ҳамин хел информация гирифтам, барои модараш ягон хизмат кардагиай? Акай бечораш мебурояд, 3 моҳу 4 моҳ мебурояд, пиши ризқу рӯзӣ и ахмақа бихӯрона, бипӯшона. Яъне имрӯз ҳамин омада дар бари ту кор мекунад, ягон сумочаш дароӣ мекунад? Не, ҳамин хел аст. Ака, дига зиёд охи, и беақл, и ҷавоно беақланд, и ҳамин хел одама мефурӯшанд. Ма даку бе хеле ма эҳтиёҷ ба пул надорум, эҳтиёҷ ба Даже ба номи Оллоҳ ку, вай ссылка ву чизои роӣ кардагиам, ба номи Худо ку. Бале. И ягон чи просто ҳам хел хестай, пиён хестай, ҳам хеле ҳов-ҳов када гаштай қади ҳамо. Ман мехоҳам, ки кӯто кӯто ягон кас маҷбурш карди видеоро, ҳамун гурӯҳҳо ягон чиз маҷбурш карди ё худаш пеш худаш биромад? Ҳамора гӯш кадай, гӯш кадай, хестай, пеш худаш бофтай. Ман намедонам, ман ба худо, ман хестам, телефонам ман даже маҷбур чанд бор кашидам, намонд. Ман гуфтам: «Гӯш ку, мара проблема мешава, ба худо», гуфтам, ман худам медонам. Вай чӣ накард, наканест, ман гирифтам канали одами охи охи, одами муҷоҳид арақ мехӯра, одами ӯ ҳамин хестай, шов шов, охи гапо гапи беҳуда, ака, кӯдакан охи. Юсуф дар куҷоя, Юсуф? Юсуфа ман намедонам, ба худо, брат, ман Юсуфа намешиносам. Ха, не, биё бутеш телефона, гап занам қатиш. Номша нага, Рустам, номша нага, кӯто дар бораи дурӯғи гуфтагиш гап зана, тамом. Дар гап зана, ки дар барномаи Алмаз чӣ кор кард ва чӣ ба ми гапи дурӯға гап зад. Номша нага, вообще кӯтоҳ буре гап зана. Салом алайкум, ака Дибек. Ва алайкум салом. Ака, бахшиш дошта, дар ҳаққи мо туҳмат кардам, ака. И туҳмато бар дурӯғ буд. Ман бо бахшиш мепурсам, ай ҳама одамо бахшиш мепурсам, ака. Мо ҳам хай пиём будем, кора кардем, ака. Ман бахшиш дақиш, мо туҳмат кардем. Аввал мара Худованд бахшад, дими шумо бахшан, ака. Валло било ака, хай ака, мо бадбахт шудем, ака, ба ҳамин бадбахтора гӯш кардем, ака, гапа гуфтем. Не ки валло қасам, ака Дибек бародар ку, ба Худо, мо ки бадбахт шудем, гуфтем. Ма ҳама бародарои, ай ҳама мегӯм, ки бародаро, ки ю падаланато дурӯғ меган, шайтонӣ мекунанд, ки мехоҳем ранги Европа шава. Тра мефра, ки модари тра бисӯранд, тамошо кунӣ, ака, вақте гур кунанд, вақте модари ту бандагӣ кунанд. Европа ман хаш фаҳмидам, ки ака, Европа вақте мурди, пул надошта бошӣ, месӯранд, та ки қабра ҷоша кам бигирӣ, а вақте пул дошта бошӣ, ба пул тра мегиронанд. Шукронаи ободии ватан. Як вақте ман тра гӯш кардам, ака, бисёр чизро ман аввал гӯш падаланатро гӯш мекардам, мақсад дамиё гирифтор шудем. Не ки ман иншоалло насиб дар раи шумо мерам, то вақта шумо мегӯед, ки гури мо бепул, ака Идибек, ки моро гур мекунам, пул наметем. Мо кора гуфтам, ака, ман дар шумо туҳмат кардам, ака, валло қасам, ака, туҳмат буд. Не ки иншоалло дар ман барои шумо, барои ба ҳам бародаро бахшиш мепурсам, ки дар ҳаққи бародари Идибек туҳмат буд, ҳамин чизо такрор намешавад дига. Мо туҳмат кардем бародаро. Хоб, ҳадафу чӣ буд? Ҳадафу чӣ буд, ки биромадӣ? Ба чӣ хотир биромадӣ, туҳмат кардӣ? Ҳадаф мо ки ман падаратора гӯш кардем, мо хиёл кардем, ки мақсади мо пиём будем, акам гапа гуфтем. Не ки мо такрор намекунем биё, ака. Як чи мегӯм, ки ака Дибек, мо вақте Европа гуфтем, мехостем ра Европа ча Тоҷикистон. Не ки ранг Европа чихе ту вижон ту модар та пул мети, мусулмон чи модар та пул мети ба гур мекунӣ. Агар пул надошта ку ака модар та дар мегиранд, дар Европа дар мегиранд ба пул ҷора кам гирифта барои пул мети, пулш кам оли ки кам метан барои гуронани модари тра. Европа. Ман тра фаҳмидум, ту метавонӣ ай бародарои шуморо гӯш мекунам, кун бахшиш мепурсам, ҳазор бор бахшиш мепурсам ки ман дақиқан бародар Идибек туҳмат кардам. Ҳамин гапро хаймо пиём дам. Ҷавоное ки имрӯз ба гурӯҳҳои ҳамо Иқболбиву ба ҳамун ҳизби Наҳзату гурӯҳи 24 шомил мешаванд, дохил мешаванд, чӣ гуфтанӣ? Ман ҷавонро мегӯям, ҷавоно гӯш кунед. Шумо мехоҳед ки вақте шумо бимбиред, шуморо пул надошта бошед, бепул гуртон накунанд, шумо ҷавоно ва ҷавоно ҳама ба ҷавонои миллат мегӯям ки бародаро гӯш накунед ёра. Ё як падаранд ифротгарӣ дурӯғ мегӯянд, шайтонанд ки мегӯянд мехоҳанд Европа ша. Шумо ки мехоҳед ки отаву шумо дар пеши шумо гур кунанд, вақте пул надошта бошед, шуморо гур кунанд, дар бигиранд, ба гур кунанд. Модари тара дар бигиронанд, зани тара паргиранд, хоҳар тара, гӯдак тара дар бигиранд, ба гур кунанд. Европа ҳам хела ки ака Европа вақте пул надошта пул дошта бошӣ, тара гур мекунанд, бепул давқар тара ҷо наметаванд. Баъд пул дошта бошӣ, ҷо метаванд, бепул агар пул надошта тара дар метаванд ки ту арзонтар дар ҷо арзиш ҷора кам бигирӣ. Европа ҳам хеле ака валло билло қасам Аллоҳ хонаи обод дорам ака Идибек мегӯям ки ё дурӯғ мегӯянд. Вақте мегӯянд Европа ку Европа агар пул надошта бошӣ ку тара дар мегиранд, мурдаи тара дар мегиранд, Аллоҳ сар метаванд. Агар ки пул дошта бошӣ, пул мети давқар тара гур мекунанд, бепул тара гур намекунанд. Ҳама ҷавонро гӯш кунед. Ба Аллоҳ ҳама бародарое ки тоҷикен, мо ина мо гумроҳ будем, мо мо ба ҳамин парандо бовар кардем, паранди Алмаз да, Иқболби да, Берузби да ҳама ёда бовар кардем ки парандо мехоҳанд ки мегӯянд мехоҳанд ки ранги соҷикон ранги Европа бошад, дурӯғ ай. Не, вақте ранги Европа шава, тара модар чӣ хел виҷдон ту мевард, ту мард бошӣ, виҷдон мевард ки ту модар тара дар бигиронанд, ту гӯш тамошо кунӣ беси, пул надошта бошӣ, ту камбағал бошӣ. Ҳатто чӣ алҳамдулилла хеле нест. Ҷаноб Оли мегӯяд пул дорӣ надорӣ, қавр бепул барои ма утра. Не ки ма дар чиз ман масалан хато кардам, не ки ман дидам ки ҳақиқат мо пиём дидам, ака ман хато кардам, мо ман ту бахшиш мепурсам, ман ҳама ҷавоно бахшиш мепурсам, ҷавоно ин кори мо нисбати ҳам бародар Идибек гуфтем, шумо нагӯед. Шумо нигоҳ кунед, гӯш кунед ки Европа агар пул дошта бошӣ, тура гур мекунад, пул надошта бошӣ, тура давқар ҷо намекунад. Ту ҷо надорӣ давқар. Худованд нигаҳбонат бошад. Гӯш кун маро. Номерои мара ёфтан осон ай. Номерои мара ай куҷое меёвӣ биё. Тамом, номеро ма биё, связь бро. Ака Идибек, баъд аз связь як чи мегӯям, ака Идибек ба ҷавонора бугӯ фикре ки ӯ бадбахтое ки дар Европа рафтанд, мо дар бигардем, мо дар Европаем, мо дидем чӣ дора, ай сар мо гузарондем. Мо дидем, мо ба чӣ мехондем ки касе пул дора, да ура гур мекунанд, гури ӯ бепул, пул метаванд, гурш мекунанд, қаврша мекунанд. А касе пул надора, ура дар мегиронанд. Агар ки бугӯ мужикои бародарое ки мусулмон бошед, хонаи ҳалолу қасам мехӯр ки дигар пуштибонӣ айвон намекунӣ. Хонаи обод дорам, фарзанд ва падаракам занам талоб кардака, пуштибонӣ намекунам, гап ҳамро хонаи обод дорам, зан талоб кардака. Худованд нигаҳбон бошад, связь бро, ждать мекунам. Гап нест, бародар ислом нек ту муроҷиата давом те ака. Илтимос мекунам барои Аллоҳ, муроҷиат давом те, бисёр муроҷиат айраи бадбахто рай хита бигардон, рай ҳақ да бигардон ака. Ин падарро гӯш накунанд, ин кисёча Иқболби, падари Иқболбира, оқи падари Иқболбира ӯ, ин алмази оқи падара ӯ, оқи модара гӯш накунанд, барои худшон, барои шумо, барои ҳақиқати худмон бираванд. Иншааллоҳ. Гӯш кунед ки гапи Иқболбира гӯш накунед, гапи алмаз зани ро, падарто, оқи падар, оқи модара инро гӯш накунед. Ин падар мехоҳад ки ранги соли пешина шавад. Тамом. Пиёни ба фикром. Не ака, ба худо ака, беён чи пиён нест ака. Фақат ман динам чизе гуфтам наша шумо, ман шумо бахшиш мепурсам ҳазор бор. Айта падар модар бахшиш мепурсам ки ман наша шумо ноҳақ кардам ака, мебахшед, ман туҳмат кардам ака. Худованд нигаҳбон. Хоб, бародарои азиз, яъне ки яке аз онҳое буд ки дар эфири Алмаз биромад, як туҳмате кард ки бовар кунен, як туҳмати ноҷавонмардона буд. Хоб, биромад ки яъне мақсад гап зад, биромад як Тӯҳмат кард, ман камтарак гапша мемонам, ки шумо бибинед, ки як гапша пурра намонам, камтарак бибинед, шумо фақат овозша бифаҳмед, ки ҳамин одам буд, яъне нисбати ман тӯҳмат кард, ҳамина мақсад, яъне биромад. Ина ман барои ман информатсия гирифтан проблема нестай. Ман мардакам да ҳаёт, ман ягон каса нафурӯхтам ва намефурӯшам. Гӯш кунед. Саидов, камерата бикаш. Ака, вардор, тамом. Ака Алмаз. Алло. Бале, бале. Ака, салом алайкум, ака. Ва алайкум ассалом. Ака, я савол метам. Ҳами иди бигил лайку, ака. Бугу ки зал барои чӣ биромад рафт, бугу. Я савол ту, зал барои чӣ биромад рафт, бугу, зани Берӯз мегӯ, барои зан барои чӣ биромад рафт, бугу. Та мард бошӣ, бугу, зан чӣ биромад рафт, бугу. Ана дар бораи ҳамун ҳавае, дар бораи зану гулакош дар телеграма ки ман бинависе бар. Э бимбир ҷоҳил, э бимбир русиё, шумо дар касе чизе менависонад, шумо мебурен, гап мезанен. Оё шумо рӯз рӯзи ахират мегӯен, ай худо битарс мегӯен, шумо худову расул мегӯен, қуръону суннат мегӯен? Оё ту бедалел чӣ хел ту мебурои гап мезанӣ? Агар ки ҳамин далел дод, яъне мақсад, бигзор ҳамин одам гап зад, як душмани ма буд, мисол, биромад, гап зад, ту намегӯӣ, ки як ҷураи дига таку биёр ку, ҳамун ҷурат ҳамин воқеаро дидагиай, як рафиқта биёр ку, ҳамун рафиқат ҳамин корра дидагиай. Ҳа, шумо аз ислом гап мезанед. Да нигоҳ кун, да дар бораи зану кӯдакаш инфара. Ба валлоҳи, ба биллоҳи, ба таллоҳи қасам, и хеле кор дар зиндагии ман ягон бор шидагӣ нест. Фикр мекунам, ки одамои фаҳмидагӣ аллакай фаҳмиданд. Алмаз шағол, ту шағоли, ту шағол. Аи ҷаиси тура Алмаз не, ту шағоли барои ман. Иқболби шағол кибирё, хай, бачаи ӯ бадбахта, ҳоли мемонам ваёша. Ана ира меган доказать, ана ира меган далел, ана ира меган мардигарӣ, ки мо ранги шумо одам намефурӯшем. Мо мардакем да ҳаёт, мардак омадагем, мардак мерем. Мо ранги шумо одам намефурӯшем. Мо ма лично ма анам хел чанд ма мегум, и саги Алмаза чандин касора баргардонам, мега ина як кас, ина далел, ина доказать, қасам хӯрд, ки дигар, яъне мақсад, қатитон вай намекунам. Қасам хӯрд. Ина як та гуфтӣ, биёр, ина як та намин баъди гуфтагӣ сразу биромад. Ина Алмаз шағол, шағол. Гурӯҳҳои бачаҳои ҷавоное, ки имрӯз, мақсад, дар ин гурӯҳҳои террористӣ ворид мешен, дохил мешен, яъне мақсад, мехоҳен ҳамкорӣ кунен ё мехоҳен, ки наздик шен, ба худо қасам, фиреб мехӯрен. Ба худо қасам мегӯм, фиреб мехӯрен. Эй бародарои азиз, эй бародаро, шумо барои ман, ман бо мегӯм, ман алҳамдулилло, ман кор мекунам. Бародарои азиз, одамое ки мара мешиносанд, дастам расидагиашона аллакай медонанд, ки ман дар зиндагӣ чӣ хеле одамам. Хоб, дар иҷа добавить мекунем. Бародари азиз, фаҳмидед, мақсад, ки яъне ки нисбатум тӯҳмата. Ягон ино ҷуз аз тӯҳмат дигар ягон кор карда наметавонанд, барои мара наметавонанд. Хоб, аяла бачаҳоро добавить мекунем.